корхонаи истеҳсоли масолиҳи сохтмонии арча 5 сола шуд. ба ин муносибат субҳи имрӯз санаи 22 октябр дар минтақаи озоди иқтисодии вилояти Суғд чорабинӣ баргузор гардид. раиси шаҳри Хуҷанд Маъруф Муҳаммадзода ки дар ин чорабинӣ иштирок дошт, кормандони ширкати мазкурро ба муносибати 5-солагии коргоҳ табрик намуд. қайд гардид ки фаъолияти пурсамар доштани коргоҳи истеҳсолии арча дар шаҳри Хуҷанд боиси баланд гардидани сатҳи иқтисодӣ дар ин минтақа мегардад. дар ҳақиқат корхонаи мазкур дар асоси дастуру супоришҳои пешвои муаззами миллат, асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ҷаноби олии муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз рӯзи оғози фаъолияташ барои ободонии ватани азизамон, барои пешрафти соҳаи саноати кишвар заҳмат мекашад. саҳми ҳар яки шумо дар ин хеле калон аст. ман бовари комил дорам ки ин корхона садҳо сол фаъолият карда, фаъолияти худро васеъ мекунад ва барои беҳтар кардани шароити зисти мардуми Тоҷикистон, барои обод кардани ватани азизамон саҳм мегузорад. коргоҳи арча 5 сол аст ки дару тирезаҳои байниҳуҷравиро истеҳсол менамояд ва он аз чӯби хушсифат омода карда мешавад. 800 намуди маҳсулот дар ин ҷо коркард гардида ба ҷуз аз дохили кишвар ҳамчунин ба давлатҳои ҳамсоя содирот карда мешавад. ашёи хом дар ҳамкорӣ бо кишварҳои Аврупо ба Тоҷикистон ворид мегардад. соли 40 ки мебинем вазбинтар нисбат ба овардани ашёи хом ки ин корхонаи мо асосан бо Беларусия, Россия, Словения, Турция ва як-ду давлати Аврупо бо маҳсулотҳое ки имрӯз сифати маҳсулоти моро баланд мебардорад, ин рангҳои обӣ мегӯям ки дар ин климати мо мутобиқ мебошад ки то 50 градус гарм мешавад. зимистони мо ҳам зимистони мулоим нест аст барои коркарди чӯби тахта. ҳамагӣ чанд сол қабл коргоҳи истеҳсоли арча дар соҳили чапи дарёи Сир ҷойгир буд. масоҳати истеҳсолӣ то 300 метри мураббаъро дар бар мегирифту таҷҳизоти техникӣ ба талаботи меъёрҳои ҷаҳонӣ ҷавобгӯ набуд. баъди ба минтақаи озоди иқтисодии Суғд ҷойгир шудани коргоҳ, масоҳати истеҳсолӣ ба 65,000 метри мураббаъ расид. шумораи кормандони арча низ беш аз 100 нафарро ташкил дод. ҳаҷми истеҳсоли ин коргоҳ дар як сол 6,8 миллион сомониро ташкил дод. хеле барои таҷҳизот дидани осон кардани кори коргар, баланд баҳсдоштани иқтидори корхона, сифати маҳсулоте ки имрӯз истеҳсол мекунем барои рақобатпазир шудан дар бозори дохилӣ ки хеле ки имрӯз мо бо маҳсулотҳои Россия, Беларусия, Қитой, Турция осон нест. лекин ман бисёр хурсанд ки дар ин муҳлати 5 сол мо тавонистем бо онҳо рақобат карда, ҳаҷми маҳсулотро баланд бардошта, сифаташро баланд карда, нархашро поён фуроварда асосан рақобат кунем. коргоҳи истеҳсолии арча дар ҳамаи шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистон технологияҳои худро дорад. маҳсулоти онҳо ки беш аз 800 намудро дар бар мегирад, дар вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон, Хатлон ва ноҳияҳои тобеи марказ мавҷуд буда, намоишгоҳҳои худро низ ташкил намуданд. ҳоло маҳсулотҳои коргоҳи истеҳсоли арча ба ҷумҳуриҳои ҳамсояи Ӯзбекистон ва Қирғизистон содир карда мешавад. мақсади асосии мо ин баланд бардоштани истеҳсолнокии иқтидори корхона мебошад. мо мехоҳем ки имрӯз моро на танҳо дар дохили кишвар, хеле ки мо дар тамоми қаламравии Тоҷикистон аз Бадахшон то Суғд кор мекунем, моро дар давлатҳои ҳамсоя ҳам шиносанд. чунки мо бояд содиротро ба пеш монем. мақсади асосии мо якумаш ҳамин содиротро ба пеш бардоштан, музди меҳнати коргароро баланд кардан. дар як шӯъбаи ин коргоҳ 15 нафар занон дарҳоро бо таҷҳизоти муосир суфта намуда ба ранг омода менамоянд. гурӯҳи кори рӯзе то 70 дарро суфта мегардонанд. кор бо маром ҷараён дорад ва занон аз фаъолияти худ дар ин коргоҳ қаноатманданд. дарҳое ки аз фармоиш ба мо мебиёяд, мо суфта карда ба ранг тайёр менамоем. дар як рӯз мо зиёда аз 50-60
ва дарҳоро суфта менамоем. дар рӯзи панҷсолагии таъсисёбии коргоҳ наздик 20 нафар кормандони ширкат бо тӯҳфаҳои хотиравӣ ва сипосномаву раҳматномаи мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри Хуҷанд ва ҳам маъмурияти корхонаи истеҳсоли масолиҳи сохтмонии арча қадрдонӣ гардиданд. Гузориши Мафтуншукур ва Наимҷон Аюбов барои барномаи иттилоотии Хабар.